шаҳрванди Ӯзбекистонам нестам, ҳам шаҳрванди Тоҷикистонам нестам. Баъд наметавонам на дар инҷа зиндагӣ кунам, на Ӯзбекистонда зиндагӣ кунам. Вақти 1-сола будам, падарам гузашта буд. Ба модарам шаҳрванде ки Тоҷикистон ҳаст, мара ба шаҳри Душанбе овардам. Ҷангҳо сар мешаванд, мара модарам ба Ӯзбекистон рӯй мекунад, ба назди бибиам. Ба анқа сол фақат виза катӣ мегаштам. $150 мерафт барои виза кардан. Ман шаҳрванди Тоҷикистон мехостам шидан. Барои ҳама фарзандом дар Тоҷикистон таваллуд шидан. Шаҳрвари тоҷикӣ карда будам баранқа. Ба модарам шаҳрванди Тоҷикистон буд. Дига ман дар Ӯзбекистон ҳеч кар надоштам. Ай зиндагӣ намекунам бо ту. Зани дигар гирифт, намехост ба проблемаи ман вай ҳал кардан. Барои ҳамин ҳуҷҷатое ки Ӯзбекистон доштам барам. Шавҳарам кати ЗАГС надоштам. Ҳеҷ ҷо муроҷиат карда натонистам барои алимент, барои фарзандам. шаҳрванди Тоҷикистон ки набудам, вақти ҷои корда фақат ойлик ма хай камтар медоданд. Ситуация Назукат и многих других лиц, нелегально проживающих в стране, решилась и решается с принятием закона об амнистии, который освобождает этих лиц от административной и уголовной ответственности за незаконное пребывание в стране, незаконное пересечение государственной границы Республики Таджикистан. Закон об амнистии позволяет этим лицам без гражданства, иностранным гражданам из стран СССР, въехавшим в страну до 31 декабря 2016 года, легализовать правовой статус и получить виды на жительство, а лицам без гражданства в дальнейшем получить гражданство Республики Таджикистан в упрощенном порядке. 9 август 2020 сол занг задан ки ҳама ҳуҷҷатот тайёр шидан, ҳамин гувоҳномаи интиқома додан ма. Гуфтанд ки 5 солае. хурсанд шидам. мақсад даводам ҳай камтар мешавад, ҳай бо фарзандам соҳиби ҳуҷҷат мешавам.